ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷен. Номи ман Шаҳром. имрӯз 19 ноябри соли 2021 1000 рубл 154 сомониву 70 дирам, $100 1129 сомониву 54 дирам. дар имрӯзанавормон 16 хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра мешаванд. нархҳо аз 50 000 сомонӣ сар мешаванд. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумо дар кора. бисёри бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар шашум ошёнаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад. евро ремонт кардагиай дар 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст. дом худаш 6 этажа мебошад. новостройка. дар наздикиш мактаби 23, садик ва бозорча. дом мутаассифона лифт надорад. нархи хона 200 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Зарафшонда қарор дорад. пеши заправкаи Ҳоҷи Давлатда 10 сотиқ замин, проекти 2 этажае. дӯстони азиз, якум этаж подвал гараж тайёре, иборат аз 6 дар хона мебошад ва калиддор. нархаш 50 000 сомонӣ, алиша мешавад ба квартира. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ. ду хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои советӣ. худи дом аз ду ошёна иборат аст. ҷойгир аст дар ноҳияи Рудакӣ, роҳи Ваҳдат. роҳи Ваҳдат 200 метр мебошад. дар посёлкаи Нефтяник ҷойгир аст. посёлка то Садбарга 10-15 минута маршруткаи 3 сомона ҳаст. документош 100% мебошад. дӯстони азиз, нархаш 145 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои Россия, яъне 8285 охираш WhatsApp имо доранд. сабаби фурӯхтан, дӯстони азиз, кӯчидан ба дигар хона мебошад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, 3 хонага квартира, 4 хонагаш карда мешавад. 70 метри квадратӣ мебошад дар дуюм ошёнаи бинои советӣ. ноҳияи Рудакӣ, 5 микрорайон, дар пеши район қарор аст. свет доимӣ, об ҳаст. нархаш 260 000 сомонӣ, алиширам боша мешавад дар шаҳри Душанбе фақат. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. фақат WhatsAppшон кор мекунад. хеле прямой агар занг занед кор намекунад. ва дӯстони азиз, хона бо мебелошу қолинош фурӯхта мешавад. қолинош ҳамаш навай, кухни, гарнитур, кресла, диван ҳамаш меистанд. марҳамат дӯстони азиз, арзон ҳам мешавад. аз номи канали Дом Тиҷей гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, як хонага квартира бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои новостройка. худи дом 6 этажаҳай. 3 моҳ пас дома бояд супоранд. хона коробка бе ремонт. нархи хона 101 000 сомонӣ. дар шаҳри Ваҳдат ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 3 хонага квартира бо масоҳати 66,4 метри квадратӣ дар 16 ошёнаи бинои новостройка. худи дом аз 17 ошёна иборат аст ва қарор аст дар 82 микрорайон, пеши ресторани Лесная сказка. қадри раҳ мебошад. 1 метри квадратӣ $370 меғалтад, яъне обчи $24500 мешавад. ду ванна дорад. хона коробка мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. ҳам хонаи шаҳри Ваҳдат, ҳам ҳамин хона аз як одам мебошад. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Корхонтепа, Савхози Файзалида, шӯъбаи 4.
дар 4 сотиқ замин 5 дар хона кухни баняш дар даруншай тагш полни подвал кардагиай бо ҳама чизош фурӯхта мешавад. Кондитсионер, холодильник, мошинаи ҷомашӯӣ ҳамаш ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. нархи хона 400 000 сомонӣ мебошад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои 4252 ки охираш мебошад ватсап доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Зарафшон, кӯчаи Зафар. об, свет, ҳуҷҷатош 100% мебошад. аз роҳи калон 450 метр, аз поликлиникаи 14 500 метр дур мебошад. 5 дар хона, хонаҳо алоҳида мебошанд. ҳамом дар даруншай бо як хоначаи дигар отдельна дорад, бо подвалаш 4x4 мебошад. хонача барои зимистонай. хона ремонт кардагӣ қоидавӣ медрои зиндагӣ мекунӣ. 2 сотиқ замин мебошад. нархаш 370 000 сомонӣ. забор, дарвоза ҳамаш қоидавия. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. рақамҳои 7514 ватсап, имо доранд. ҳамаш 100% кор мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон данихтараш, роҳи Навд. дӯстони азиз, ду хонага мебошад дар сеюм ошонаи бинои навастройка бо масоҳати 43 метри квадратӣ. худи бино аз 3 ошона иборат аст. чӣ хеле ки гуфтем, навастройка мебошад. дӯстони азиз, хона ремонт дорад, бо тамоми шароити зист фурӯхта мешавад. ремонти нав. нархаш 260 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. рақамҳо ватсап доранд. савдо ҳам мешавад. аз номи канали Дом Тиҷей гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Чаманоро, иборат аз 4 дархона, 1 барак, дегдонхона, 2 баня даруна ва беруна, ҳоҷатхона ва ғайра. 8 сотиқ замин бо оби доимӣ дар ҳавлияш. свет низ дорад. гирди хона маҳкамай. барои зиндагӣ кардан 100% тайёр мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране. рақамҳои Россия ватсап доранд. нархи хона 183 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 6 сотиқ замин, 4 дархона, пеши дарвозаи Кӯлоб дар ҷойгир аст. мактаби си дар наздикиш, долон ва таххона дорад. таъҷилан фурӯхта мешавад ё бо хонаи сексия, яъне квартира иваз мешавад. нархаш 150 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ. хона ремонти миёна дорад. нархаш 330 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. дар 46 микрорайони шаҳри Душанбе ҷойгир аст. доми пеши Содод мебошад. отопления дорад ва алиша мешавад. дӯстони азиз, ба ҳавлӣ дар Мавлоно ё ки дар Ваҳдат дар Тезгар. нархаш чӣ хеле ки гуфтем 330 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, якхонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ, шуморо метавонем ба ҳазур ба духонага табдил тиҳен. дар 4 ошонаи бинои навастройка. хона беремонт мебошад. коробка ва қарор аст дар 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш 215 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои навастройка. хона беремонт, коробка мебошад. дом аз 7 қабат иборат аст. наздикии бозори Фаровон, шаҳри Бохтар дар ҷойгир аст. нархаш 205 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе як хонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. Хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар Зарафшон пеши Ёварда. Сари роҳи калон мебошад, оби гарм дорад. соҳибаш мегӯяд ки хона тоза. Нархаш 240 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад ва ин яке аз арзонтарин якхонага дар территорияи Зарафшон мебошад дар бинои советӣ. замини фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Нав. 8 сотиқ замин ҷойгир аст дар Батош. нархаш 115 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. дӯстони азиз, ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набурмон. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кор шумода. худо нигаҳботон бошад.